ҳамҷаита. салом алейкум бардор. бисёрҳо ма мепурсанд аканисе ягон хонаи ремонтдорӣ ба нархи дастрас. марҳамат бардор, беҳтарин вариант шаёфтагием. хона қарор дорад дар маркази ноҳияи рӯдакӣ. духонагай полноценне ки соҳибхона ба хича тайёр кардагай фавран фурӯхта мешавад. масоҳати хона 40 метри квадратияй. марҳамат бардору лайка мезанем, видеоро то охириша тамошо мекунем, маълумот пурратара мегирем. Он тараф роҳ ба сӯи фабрика Ленинград ва шаҳри Душанбе мерафтагӣ мешавад ва аз ин тарафаш бошад роҳ ба сӯи кирпични мерафтагӣ мешавад. хонаи мо қарор дорад ана дар ҳамин дом дар панҷум ошёна. нигоҳ кунед бардоро, иҷо даромадгоҳи хона мешавад. даромадан баробар коридори хона мешавад. коридор кати кухняи аҷоя мешавад. стили европейски кардагия. дидестем бардоро чӣ хел базеб кардагиай. ва мегзарем ба хонаи якуми мо. хонаи якумша дидестем бардоро чӣ хел хушрӯе. таъмиршам таъмири замонавӣ кардагиай. ногуфта намонем бардоро ки хона дута кондитсионер, дута телевизор дорад. ва мегзарем ба хонаи дуюми мо. хонаи дуюми мо мешавад. ва дар охир бошад мегзарем ба ҳоҷатхона ва ҳаммом. ҳоҷатхона ва ҳаммомша дидестем бардор чӣ хел замонавӣ кардагиай. хулоса бо тамоми шахт шароиташ хона фавран фурӯхта мешавад. марҳамат кунед одамои хонакар. номерои соҳибхона дар поёни видео мемонем. занг занед, аз номи саҳифаи мо рӯдакӣ ҳастед гап занед, боз муомила мешавад.